идибек саид ҳама рӯза бахши аввали рӯзашро бо рафтан ба синфи факултаи журнализми донишгоҳи миллии тоҷикистон сипарӣ мекунад барои ҷавонони тоҷик ки мехоҳанд рӯзноманигор бошанд ин даргоҳ қадами аввал барои онҳо аст идибек ин рӯзноманигори ҷавон мегӯяд ки барои журналистӣ танҳо дарсҳо расидагӣ намекунанд аз ин рӯ ӯ баъд аз дарсҳояш дар яке аз расонаҳои хабарии мустақили кишвар кор мекунад ман ҳамчун як журналисти ҷавон кӯшиш мекунам ки аслан меъёрҳои ахлоқӣ ва касбии журналистиро риоя кунам барои ман дақиқият саҳеҳият воқеият дар мадди аввал аст вазорати фарҳанги тоҷикистон ба садои амрико гуфт ки дар кишвар 177 рӯзнома нашр мешавад ки 144 то ион давлатӣ ва 61и дигари он мустақил мебошад дар тоҷикистон ҳамзамон 148 маҷалла фаъолият дорад ки 24 то ё он давлатӣ ва 24 тои дигари он мустақил аст нуриддин қаршибоев роҳбари анҷумани миллии расонаҳои мустақили тоҷикистон мегӯяд ки пайдо шудани симоҳои нав дар фазои расонаии кишвар назар ба солҳои қаблӣ зиёд шудааст аммо ин фазо як ранг набуда мушкил низ дорад пеш аз ҳама ман манзурам ин аст ки дастрасӣ ба иттилоот барои онҳо озод бошад то ки онҳо тавонанд маводҳоро бо риояи тавозуни назарҳо омода кунанд ва ин маводҳо ҷавобгӯи стандартҳои байналмилалӣ бошад ва албатта чизе ки омода мекунанд маош ё ҳаққулзаҳмати сазовор гиранд аммо бархе аз дигар коршиносони расонаии тоҷикистон бар ин ақидаанд ки дар ҳолати хуб будани музди кор рӯзноманигорони маслакӣ дар кишвар кам ҳастанд ҷасур абдуллоев сармуҳаррири бахши тоҷикии азия плс гуфт аз чанд моҳ ба ин су дар ҷустуҷӯи рӯзноманигор аст мо ҳатто атавассути шабакаҳои иҷтимоиамон чандин маротиба эълонҳо додем ки биёед мо омодаем ки ба кор қабул кунем мо омодаем ки бо шумо ҳамкорӣ кунем мо омодаем ки шуморо омӯзонем мо омодаем ки ба шумо майлонҳои нави журналистикаро омӯзонем шумо хоҳиш дошта бошед боқи монда ҳамашро мо меомӯзонем мо дар шумо мо ба шумо кӯмак мекунем аммо кам чунин нафаронанд хеле каманд идибек саид ин ҷавони рӯзноманигор мегӯяд ки ба ҳамаи ин мушкилот нигоҳ накарда мехоҳад роҳи интихоб кардаи худро бо қадамҳои қавӣ идома диҳад бале журналистика ин қувва аст чун журналистика пуле миёни мардум ва сохторҳои роҳбарикунанда аст ки сухани як тараферо ба тарафи дигар мерасонад ва мушкилот ва хоҳиши тарафи дигареро ба сатҳи болоӣ мебарад бар асоси маълумоти кумитаи телевизион ва радиои тоҷикистон дар кишвар пдҳ телевизион ва да радиои давлатӣ ва телевизион ва бч радиои хусусӣ фаъолият доранд нурангез рустамзода телевизиони ошно садои амрико шаҳри душанбе тоҷикистон